салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Ягон хел дилатон дур наравад. Дирӯз хабар баромад ки Роналдо ҳар моҳ ба Ҷорҷино Родригес аз 50 то 100 000 евро пул медодааст. Медонед барои чӣ? Барои он ки Ҷорҷино кӯдакони ӯро нигоҳубин мекунад ва бо ӯ зиндагӣ менамояд. Магар мумкин аст барои ҳамсари худ ки бо ӯ дар як фазо зиндагӣ мекунӣ барои нигоҳубини кӯдакон маош диҳӣ? Ҳафтаи гузашта шоу барномаи Viva la Vida шабакаи телевизионии Телесинкои Испания дар натиҷаи як таҳқиқот муайян кард ки Ҷорҷино Родригес хонуми футболбози машҳур Криштиану Роналду ҳар моҳ аз ҳисоби шахсии Криштиану Роналду аз 50 то 100 000 евро мегирифтааст. Сабабаш нигоҳубини кӯдакон ва масрафи якмоҳаи худи хонум будааст. ғайр аз ин Ҷорҷино Родригес аз ҳисоби ширкатҳои рекламадиҳӣ ҳар моҳ таи 8 000 евро кор мекунад ва болои ин як маротиба мусоҳиба кардан бо ӯ 100 000 евро меистад. Ба қавли ин Ҷорҷино хапак бало будааст. боз хабари нав дар ҳамин маврид. Сомонаи варзишии тоҷикӣ бо номи чемпионат тиҷӣ дар такя ба расонаҳои иттилоотии испанӣ аз қабили АЕС хабаре нашр кард ки чунин сарлавҳа дошт: як дасти ҳамсари Роналду 1 миллион евро арзиш дорад. Ҷорҷино Родригес бонуи дӯстдоштаи Криштиану Роналду дар саҳифаи инстаграмаш аксеро нашр кард ки дар он дастбанд ва ангуштарини қиматбоҳ дасташро зеб медиҳад. Нашрияи испании АЕС чунин меҳисобад ки лавозимоти дар дастдоштаи Ҷорҷино 1 миллион евро арзиш дорад. аз ҳама гаронарзиштаринаш ангуштарин бо ёқути кабуд ва буриши алмосмонанд мебошад ки 800 000 евро нарх дорад. ғайр аз ин дар дасти Родригес соати ширкати Patek Philippe дида мешавад ки нархаш зиёда аз 40 000 ва дастбандаш аз 30 000 евро боло мебошад. Ҷорҷино бо Роналдо аз соли 2016 инҷониб бо ҳам якҷо зиндагӣ доранд ва соли 2017 Ҷорҷино аз футболбози Ювентус фарзанд таваллуд кард. Эмреҷон расман футболбози дастаи Боруссия гардид. Ин дар ҳол аст ки рӯзи 31 январ Эмреҷон аз Ювентус ба Боруссия Дортмунд ба сифати иҷора гузашт. баъди гузариш ба Боруссия Эмреҷон ҳамагӣ 152 дақиқа бозӣ кард ки дар ин муддат ба задани як гол даст ёфт. аз ин рӯ дастаи Боруссия тасмим гирифт ки бо ҷам ба муддати 3 сол шартнома бандад. дастаи Ювентус аз ин шартнома 12.4 миллион евро фоида мебинад. маблағе ки худи ҷан дар Дортмунд мегирад 25 миллион евро аст. аммо ин маблағ маоши 3 солаи ӯ мебошад. Ҳабиб Нурмагомедов бо тахаллуси уқоби доғистонӣ дар саҳифаи инстаграми худ аксеро гузошт ки унҷо Тони Фергюсон дар оинаи автомобили худ Ҳабибро мебинад ки ӯро бо мототсикл гузаштан мехоҳад. зери ин акс Ҳабиб навиштааст ки эҳтиёт кун, UFC 249 наздик аст. ин аз як ҷиҳат агар таҳдид ба Тони бошад, аз ҷониби дигар ин як қисми кори UFC аст ки пеш аз муҳориба ҳарифро ба ҳар роҳ масхара мекунӣ. инро дар забони MMA трешток мегӯянд. размгари тоҷик Салим Муҳиддинов ки бо Ҳабиб Нурмагомедов дар толори варзишии American Kickboxing Академияи Амрико тамрин мекунанд, дирӯз дар мусоҳиба бо рӯзноманигорони расонаҳои иттилоотии аврупоӣ дар мавриди хислати Ҳабиб Нурмагомедов гап зад. ӯ дар бораи Ҳабиб гуфт ки вақте бо Ҳабиб тамрин мекунӣ, фикр мекунӣ ки болои ту ба истилоҳ плитаи бетонӣ мондаанд. ин дар тамрин аст. акнун шумо тасаввур кунед ки дар мусобиқа бо ӯ чӣ эҳсосоте мешавад. ҳамчунин гуфт ки ӯ аз ҳама бачаи шухи клуби варзишии мо ба шумор меравад. бо ҳама шӯхӣ карда метавонад. ӯро бисёр дӯст медоранд. ягона бурди ӯ донистани забони англисӣ аст, гуфтааст Салим Муҳиддинов. ёдовар мешавем ки 18 апрел барои ҷоизаи чемпионии UFC Ҳабиб бо Тони Фергюсон мубориза мебарад. мо навакак дар мавриди Ҳабиб аз забони Салим Муҳиддинов гуфтем, аммо мо ҳақ надорем ки худи Салимро нодида гузарем. расонаи иттилоотии Sport Express дар мавриди Салим Муҳиддинов як мусоҳибаи калоне барпо кардааст ки чӣ хел Салим аз борбардориву шаурмафурӯшӣ то Амрико рафт ва феълан бо Ҳабиб унҷо тамрин мекунад. мо дар ин маврид фардо барномаи мукаммал мекунем. интизор бошед. инҷо мехоҳам дар мавриди рақобати дар пешистодаи худи Салим ҳарф зада бошем. Салим Муҳиддинов размгари тоҷик қарор аст бо Крис
ленсиони дар доираи рақобатҳои беллатор 239 рӯзи 21 феврал рақобат намояд. ин 11-умин рақобати касбии Салим Муҳиддинов аст. худи Салим дар саҳифаи инстаграмаш анонс ё худ акси худу ҳарифашро гузошта навиштааст ки салом бародарои тоҷик, рӯзи шанбе ҳама каса корҳоро мепартоем, бе ин ҳам дар як рӯз он қадар пул кор намекунем. аз рақобати ман ба шумо ягон фоида нест, лекин ҳаминро мегӯям ки ман бо шумоям ва ба қавле мо худиҳоро намепартоем. ҳама каса ҳунарозмоии маро тамошо мекунем, навиштааст Салим Муҳиддинов. дар ҷои шаҳр рамзгарони маҳшури олам низ барои дастгирии Салими тоҷикистонӣ ҳарфҳои хуб заданд. Дерон Вин, рамзгари UFC, навиштааст ки Let's go братчо, яъне ба пеш бародар. Али Багаутинов низ чунин навишт Let's go. ба ҳамин тартиб Дон Мадж, Седрик Думбе, Майк Суик ва чанд рамзгари маҳшури дунёӣ навиштаанд бародаро, биёед Салимро дастгирӣ мекунем. дастаи Манчестер Сити соли 2009 бо маблағи калон Эммануэл Адебайорро ва соли 2011 Самир Насриро аз Арсен Венгер гирифтанд. собиқ сармураббии дастаи Арсенал қайд намуд ки муҷозоти Манчестер Сити аз сӯи УЕФА, иттиҳоди футболи Аврупо арзанда аст. Манчестер Сити тамоми бозингарони маро харид. ман ҳамеша бар он будам ки ҳолати молиявии дастаҳо назорат шавад. бошгоҳҳо бояд даромади ҳақиқӣ дошта бошанд. қонун яке аст ва шумо бояд ба он эҳтиром гузоред. агар ба қонун эҳтиром нагузорӣ, онро варзиши ҳақиқӣ гуфтан ғайриимкон аст, қайд намуд Арсен Венгер дар мусоҳибааш. дар солҳои гуногун аз дастаи Арсенал ба Манчестер Сити якчанд футболбоз аз қабили Коло Туре, Эммануэл Адебайор, Самир Насрӣ, Гайл Клиши ва Бакари Сания гузариш намуданд. ҳоло бошад дар ҷадвали мусобиқаи мавсими имсолаи Премер-лигаи Англия Манчестер Сити дар ҷои дуюм ва Арсенал дар мақоми даҳум қарор дорад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.